салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем 11 дарвоза Дем Рияд. инҷо вақте ки шумо меоед анафе платёи новинка омагия барои духтаракҳои тоза пӯш ҳастаи то занг мезанед мегӯед чизои сабсафед дар кора ина марҳамат ёра платёи халадок мегӯянд. Халадок аҷоибот зур. ай размер чанд то чанд дара? 46 48 50 то 50 пуш метонем ки сразу занг бизанем. ҳамиҷада 10 та расветкаш ҳастай. но нами фасонош намиён бибинед. заказ кунам баъд мо меоем боро бороша меоем ҳамин мисол амир агар заказ кунам мо меоем марҳамат. инаёшам нархшон 150 сомон нархи дона ҳай. бо касе ки мисол оптум заказ мегира буда арзон мешава. иҷа расветкош аҷоибот бисёрай. и бо дигар модел ая ё бо дигар ё дигар модел анеш бо дигар модел анам пеш ами гревон че ами зарда флор ё кинам ай парагиш ай тарафги анам ра флор биё пештар ма як рекламаш кунам. ина материал ё чи ай апа халадок мана буйнет шумо ки иҷа бо модел чихешидаги ай. ина борошон хеле гревношон парпар кардаги аҷоибот фасон. нашон дона 150 сом миёнбандак дорад. ина марҳамат ина хеле агар касе мегира ина иша бо ма падарка мекунамш. ина хеле шо иша ҳисоби канали Libos TV падарка меша. бо чӣ чизи новинка дорин апа? ина марҳамат бора бинед на чӣ ҳастай ко шанелам 150 сомон качествашон аҷоибот зур. ҳай иҷа ма асосан барои анами дута сафеда комам ки ё сафедо бе бадараҷа олиз хушруан айдурам ай пешан материалшон халадок акмек салқинак ба тоҷики салқинак мешава. нагар тоҷикистонам салқинак мегӯяд. иҷа як 10 намуд расветкаш ҳастай. касе ки заказ карда омада харидани метавона бозор омада марҳамат бия бихара харидорӣ кина. касе омада наметавона занг мезанам мо дастафка мекунем. тамоми шаҳр ҳаст саршида аями ӯзбекистон сар кардаги то африкара дастафка дорем. марҳамат занг бизанем. ай новинкаҳои бозори Корвон мо шуморо даракдор мекунем. анаиша бо якта чиз зури дигаш ҳастай. ина моделаки зури дигаш ҳаст. ишам нархши 150 сомон. ина обшивкаи миёнаш хел блестящий кардаги ай. хел материали ишам халадоки зур. обши ки касе ки мехоҳад дастафка кардан занг бизана ҳамин чизо ҳозира шуда ҳастанд. лек фақат шумо дер занг назанед ки тамом мешава. баъд занг мезанед ба шумо да намеоем. охи сарбаланд обод бошед. видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.